Бардор омада, салом алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали SM Шарипов. Ҷавоб мешавад бардоро дар саволҳои шумо ки дар видеои пешина нависондагӣ буден. Оиди блогерӣ бо саволотон мондед, бора марҳамат бардоро ҷавобо. Бале бардоро, касе ки дар комментария нависонда буд ки Макс Холлоуэй мезана, ӯ гадат кард, Макс Холлоуэй зад. Ва бардоро дар комментария шумо бинависед ки ки дар Макс Холлоуэй ставка кардагӣ буд ва бирид. Ва бардоро ҳамчунин шумо агар мухлиси ягон дастаи бозингар ё ин ки ягон ҷанговар бошед, метавонед ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагиа бигзарен, мисли ин мехе ҳолат бурд кунед. Садои Саид, салом ака, алейкум салом. Ма аяк қишлоқам, озирашда метавонам навбати пода ё навбати мола камера кунам. Авторский, короче, ма монтаж любой кор када метавонам. Видеора не ки ягон тема намеёвам ки гап занам. Видео кунам. Раҳмат барои диққат, зинда бошӣ, мардуми Тавилдара ва Панҷ. Дар қишлоқ будан шарт нест ки ту фақат навбати пода камера кунӣ партои. Ту метавонӣ мисол дар қишлоқ бошӣ, агар бугӯй ки ма мисол дар қишлоқ бошам, ягон чи оиди ҳайвоно, оиди ягон чи кунам, метавонӣ дар канало мера метавонӣ барои молбозора снимка кунӣ. Ту метавонӣ оиди ҳайвоно маълумот битӣ. Мисол оиди чӣ хел касал мешаванд, дар як сол чанд бор ӯро нигоҳубинӣ мекунанд, чӣ хел чишон мекунанд. Ту мисол метавонӣ оиди ҳамин чизи мисол агар ту бугӯй агар ҳайвоно қати чӣ кунам дар. Мисол як хели навбати подае ки худ нависондагӣ, ҳамонро ту метавонӣ ки интерес накунӣ партой. Мисол дар ҷо ягон бозӣ ташкил кунед, ягон чи ташкил кунед ки одам да интерес мешавад. И айхиди одам завиш мешавад. Любой кора мешавад ки интерес никада нишон бидӣ. Touch channel, салом акай Муҳаммад, алейкум салом. Дар канали ма плюс 600,000 минут ва 893 подписчик. Агар 1000 подписчик шава ма инициатсия пайваст карда мешавад ё ин ки не илтимос ҷавоб диҳед. Ва нагуфта намонад ки ман дар каналум силсила филми туркӣ Ганҷҳои заҳм мепартофтум. Ҳозира мепарто, яъне ки агар ту гуфтанӣ бошӣ ба ҳамаи филмҳои туркӣ тра ма инициатсия подключат намекунам. Бо гуфтаисам ку авторский видео. Авторский нарушат кардаги видео не, авторский видео, яъне видеои худат бояд боша. Маъруф Бобухонов, салом ака, агар мо видео кунем, видеои дига каса овозша букшему хумон гап занем. Агар канал монетизация дошта боша, авторский права мехапа, авторский права фақат ай музыка мехапа ё ай видео бо овоз мехапа. Ва авторский права ай видео мехапа, ай овоз мехапа, даже ай сурат мехапа. Ва канали шумо агар уже монетизация дошта боша, и осонтара кай шумо метавонед ки видеора апровид кунед аввал. Як видеоша, ҳамун намуд видеое ки мекунед, именно агар як тема боша, ягон мавзӯъ боша, муҳим ки шумо ягон видеои зарубежна дар назар дошта бошем, приколора бигирем партояно, овозша букшен, овози хито намонед. Шумо метавонед аввал як бор апровид кунед. Ку чӣ кор мекуна YouTube? Вақте ки зад, значит хай наметавонед. Шумо давом монетизация кор карда наметавонед. Барое ки ҳар видео ба худаш ҳар чизи худша дорад. Одам мисол аст дар целиком дар видео полностью мемона. Вақте ки ту звукиро мекишӣ, уже авторский права намезана. А одаме аст ки дар ҳамаш мемона. Худ агар сурати ҳамон видеоро бигири скриншот кунӣ, мони мезана. Апровид карда накора. Як видеоша мекунӣ мепартои мебинӣ. Не ки канал монетизация кардагӣ набоша, и хелқати бикунӣ партой вақти проверка кардан дар YouTube мебинам монетизация даже грион намекунад. Ана баъди монетизация грион шуда пас можно ки апровид кунӣ. Мисол агар авторский права бузана, просто ҳамон видеотира YouTube монетизировать намекунад, значит чунки зардат мета мера уже мефаҳме ки нашид. Макс, салом алейка ака, алейкум салом. Агар имконият боша, канали мара муаррифӣ кунен. Канали ма бозиҳои телефони, бозиҳои жавқар. Ма муаррифӣ инем қадар гуфтам ки номи каналта гуфтам. Ай хеле бугӯй ки ма дар видео реклама кунам, и реклама мешава, и албатта ки харҷ мекунӣ. Ва бардор як чиз дига ки ман бисёр одамода ҳайрон мешам. Канал и ман медонам ки мақсади канал кушодани шумо дар чия, албатта ки оянда сум кор кардан. И бизнес проекти шумо чӣ хел харҷ намекунед дар бизнес проекти шумо. Шумо чӣ хел менависед дар блогеро, мегӯй бигем ман канали мара бесплатна реклама кунам. Блогер дар асоси реклама кор мекунад. шумо гӯё ки магазин мерен, аммо савдогара мегӯянд ки акам бор тамара бе сум бутӣ. Хел накунед бародаро. Канала ки мисол як блогер дар муроҷиат мекунед, албатта ӯ барои реклама карданаш сум мегирад. Сумша бутен, каналтонро реклама кунед, дар каналтон харҷ кунед, меҳнат кунед ки каналтон дар шумо қадр кунад. Шумо подписчик пага ҷамъ карден, подписчикои шумо дар шумо қадр дошта боша ки ту фикр кунӣ ки оҳ ма барои канала калон кардан меҳнат кардагим, сум додагим, видео кардагим, рекламаш кардагим. Кори бедарда меён дар куҷое? Меҳнат мекунӣ, расход мекунӣ ки канал дар ту арзанда мешавад, баъд ту аю пага фоида мебинӣ. Ягон намуд кори нест ки ту просто ай воздух бигирӣ. Шумо худтон блогери ояндаен. Шумо пага худтон бу дар ҳамун блогерда ки муроҷиат мекунед, бесплатна мара реклама ки ба ҳамун система блогер кор мекунад. Ту пага худат блогер мешавӣ, ту ҳами кора системаро ҳамихе вайрон мекунӣ. Пага ту худа чӣ кор мекунӣ баъд? Як чизи дига ба ман баъд бисёр бест мекунад ки калимаи аз барои Аллоҳ канал ма реклама ки ёрдам бутӣ, ҳамин мара бисёр намефора. Барои чӣ ки аз барои Аллоҳ бародаро шумо фақат мерен сағирахонаҳоро ёрдам мекунед. Аз барои Аллоҳ мерен ягон маъюборо ёрдам мекунед, ягон ниёзмандоро. Канал реклама кардани аз барои Аллоҳ нест. Канал и бизнеси шахсии ту.
ҳар як кадомтон ҳатто каналҳои исломие ки ҳаст ку мегин аз бораи Аллоҳ канали исломӣ ама да менависа ака чихе ман инсиасаш падключат кунам причём да иҷа аз бораи Аллоҳ ихе накунем ҳамаи мо шумо мед хатият мара открита гуфтаистае ки ман аз бораи Аллоҳ кардасам бо дуюм бора бод мара мегӯ чихе ман инсиасаш падключат кунам аз бораи Аллоҳ не якум бора ту аз бораи сум кор кардан хуш кардаси чита кора якдигари моно фиреб мекунем ҳамин гап открита бигем ман одами открити гап зан наз мебинам да ҳамин открита бугу чӣ хеле аст мисол сум надоре бугу ака барои реклама кардан сум надорам не ки нагу ки ман каналам аз барои Аллоҳ кардасам канал аз барои Аллоҳ боша ту да фарқ надора канал монетизатсия дора надора ту парица намекунӣ дар бораи монетизатсия барое ки аз барои Аллоҳ кардасӣ а ту дар иҷа мара монетизатсия присидисӣ ис салом брат канал бикушон видеоҳои дига касоро партон барои подписчик ҷамъ кардан вақте ки ҷамъ шид подписчик бисёр мешавад ки видеоҳое ки ай дига касоро дар канал добавит карда будӣ бо удалит кунӣ ву видеоҳои худ мекардагиро партоӣ баъд монетизатсияро гирён кунӣ ва сум кор кунӣ мешавад ҳамин хел ки ё не илтимос ҷавоб гардон дар каналтон подписатсия кардагим брат ис менависа яъне ки бародар ту вақте ки каналат монетизатсия надорад ту дилит намешавад худ видео кунӣ меҳнат кунӣ хеле кардан дар кор нест братҷон меҳнат кун ҳеҷ гап надора ина чандта канали ман на монетизатсия дора на реклама дора не ки ман видеош кардаистам бикунен якум дуюм ки ту вақте ки видеоро ай дига касо мепартоӣ мумкин аст ки яке бихапан каналта сета жала бидун баъдум партоя маҳкам кунад як дуюмаш ки ту ба видеои бегона подписчик ҷамъ мекунӣ якумаш ки қинае ӯ одам медора ту ай ҳар ҷо партофтагӣ ҳар кас подписатсия намекунад дахили мусорка агар ки подписатсия карданам ту баъди монетизатсия гирён кардан баъд ту медорӣ худ видео кунӣ сар мекунӣ подписчикои ту мега иш чие бу иш кие бу мо дар канал барои дига чи подписатсия кардем дига кас омада дига кас чи касте фаҳмидӣ яъне ки одамое ки дар подписатсия кардагиан ҳисоб кун ки нестанд ву канала мусорка мекунӣ баъд гарантӣ надора ки ютуб ӯра адобрид мекунад қабул мекунад барое ки ту вақте ки чизи видеои мепартоӣ дар сервиси ютуб ҳасте ту изначално дар канал видеои бегона мепартофтӣ ва охиронда хости ки видеои хита партою типа ютуба фреб кунӣ монетизатсия гирён кунӣ ютуб айкиҷо бифаҳма ки ӯ канал видеое ки аввал ту мепартофтӣ ҳамуаи соҳиби канал ё ки иёш обши ютуб ҳама видеои тура видеои бегона ҳисоб мекунад мумкин аст ки каналта вообще бирга подключат накунад изначално худ видео ки меҳнат ки one games ака як бор канали ма будро бин ку мешава худам запис мекунам якум блогер бозиҳо ма худам не ки гап намезанам илтимос як бор бин дар дига видео мешава ки каналҳоро абзор мекунем агар худат кунӣ мешава ҳама каса тиҷи акай муҳаммад ҳамо подсказкара нишон медиҳ сохтанша подсказкара ба фикри ма дар ҳамо видеои гузашта скриншот карда будам ку накарда бошам дар таги видео ссилка мемонам метавонӣ будро бинӣ акай раҳмат барои қаҳмият мети подписчикота биҷиқ лайка акай муҳаммад баъд ҳамаи суми коркардагита дар куҷо мегзарад суми коркардагита агар ай монетизатсияро дар назар дошта бошӣ вақте монетизатсията подключат мекунанд да код мия чи мия онҷа реквизитото добавит мекунӣ номерои карта добавит мекунӣ да картат мия ай рекламаҳои прямое боша граница праница просто ҳам одам ка договор мекунӣ одам худ да картатай худ да ном фамилиятай мепартояд иш қӣ нест сум куҷо мия бисёр одам мепурсад сум куҷо мия иш муҳим нест сум куҷо мия сами главне ки то сума омаданаш аввал туғри кунӣ способи чӣ хел сума дар куҷо қабул мекунӣ уш осона Қурбонов салом алейкум акай муҳаммад дар рӯи видео ки дар ютуб мепартои ҳар навиштаҷот сурат мемонӣ ки аз ҳар то охир тамошо мекунанд навиштаҷото нест ки ҳами хели дар видеои шумо ҳаст чӣ хеле мекунӣ акай ёро дар монтаж мекунӣ брат мисол сурат пурата через фотошоп монтаж мекунӣ бо ӯра мегирӣ дар видео монтаж мепартои и коро дар чизои монтаж дохил мешавад ту метавонӣ дар ютуб бинависӣ мисол аму ойди совети худ как добавить текст в видео ё ки как добавить фото в видео мисол мебро я видеоурок ту тамошо мекунӣ и дар гурӯҳи монтаж мешавад иҷи кора кардан ама бояд ки бигзарам мози монтаж дар оҷа нишон бутун вақти дароз мегирад совети да монтажа ёд биги аввал барои и қадар кора натонистан да ту чӣ сар мекунӣ ман намедонам монтажа ёд бигир монтажа чӣ хел ёд мегирӣ монтажа ягон ҷойда бошӣ ки мисол ягон монтажё дар пештон дар наздикотон боша мераи аяму дарс мегирӣ ё ки ҳама дар кори осонаш интернет забони русиро бидонӣ мезанӣ дар ютуб любой саволта оиди монтаж видео меброя тамошо карда монтаж кардан мегирӣ Садриддин Бобоев салом алейкум бародар алейкум салом ман як савол дорам хоҳиш мекунам ки ба саволи ман ҷавоб диҳед дар вконтакте чӣ кор кунам ки барои сайти ман добавит бисёр шавад ва ё чӣ кор кунам ки подписчик ҷамъ кунам хоҳиш мекунам ҷавоб диҳед дар вконтакте социални сетай барои общаться кардани рафиқон байни якдигаршон ту агар группа дошта бошӣ группата кунам медонам не ки худи вконтакте барои ҳамия ту чӣ хел кунӣ ки дар оҷа рафиқото добавит мекунӣ барое ки дар вконтакте одам бисёр бошад ту бояд рафиқ бисёр дошта бошӣ ё ки ягон блогер ягон чӣ бошӣ ки тура мисол дар канал този блогер бошӣ дар канал подписчик бисёр бошад ту метавонӣ ссилкаи вконтактета подписчикота бугӯй подписчикото ҳамаш бираванд дар оҷа обуна кунанд
обуна шаванд, подписчикоти дар ҷои бисёр шаванд. Ӯ ҳадсан ин сетае ӯ барои общаться кардани байни рафиқоат. Бардор дар ин видео салом паём расонда намешава ва салом паёмам нанависен. ин видео худаш дарозае, на ҳамин сабаб видеои оянда ки агар дар мавзӯи дига мавзӯъ бошад, дар мавзӯи блогерӣ нашава агар баъд дар оҷа салом паёмо расонда мешавад. барое ки ин видео ози худаш дарози бадаст. Муваффақият ба ҳама блогерои навичок ва хайр то видеоҳои оянда.